Тоҷикистон ба таври муваққат воридоти тухм аз хориҷи кишварро манъ кард. Ин дар ҳоле аст ки дар пайи сода шудани шароити убури марз миёни Тоҷикистон ва Узбекистон дар як моҳи охир воридоти тухм аз ин ҳамсоя кишвар ба Тоҷикистон ба таври назаррас афзоиш ёфта, қимати ин маҳсулот ба шиддат поин рафта буд. Як мақом дар оҷонсии Тоҷик Стандарт рӯзи 11 апрел дар суҳбат бо радиозудӣ гуфт, ки таи чанд вақти ахир аз пас будани сифати тухми воридотӣ шикоятҳо дарёфт карданд ва бинобар ҳамин воридоти тухми мурғро ба кишвар ба таври муваққатӣ манъ намуданд. Ба қавли ин масъули Тоҷик Стандарт, ҳоло маълум нест, ки воридоти тухм аз хориҷ кай аз сар гирифта мешавад. ҳоло санҷиши сифати тухмҳои воридотӣ идома дорад ва бояд дақиқ кунем, ки тухме аз хориҷ омада то куҷо ба талабот ҷавобгӯ аст. Танҳо баъд аз анҷоми ташхис маълум хоҳад шуд, ки воридоти тухм иҷоза дода мешавад ё на, афзуд ин мақоми Тоҷик Стандарт. Ин тасмими мақомоти тоҷик сар аз рӯзи душанбеи 9 апрел гирифта шудааст ва давоми 2 рӯзи ахир воридоти тухм тариқи гузаргоҳҳои марзӣ манъ будааст. Рӯзи 11 апрел дар чанд гузаргоҳи марзӣ ба радиозудӣ тасдиқ карданд, ки гузарондани тухмро иҷозат намедиҳанд. То як моҳ пеш қимати як баста тухми мурғ дар бозорҳои Душанбе то ба 27 сомонӣ мерасид, вале баъди пайи сода шудани шароити убури марзи миёни Тоҷикистон ва Узбекистон воридоти ин нави маҳсулот ба Тоҷикистон афзоиш ёфт ва сокинон дар Душанбе як баста тухмро бо қимати 16 ё 17 сомонӣ мехариданд.